дуруд мефиристам аз дафтари марказии радиои Озодӣ дар шаҳри Прага дар субҳи содиқ соати 7 бо вақти инҷо ба шумо азизон, ба ҳамаи онҳое ки дар ин субҳи содиқ моро ҳамроҳӣ мекунанд чун ҳамеша ва омода ҳастанд ки чанд дақиқаашонро бубахшанд барои шунидани хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон. Шодугул Хоҷа ҳастам азизон, дар рӯбарӯи шумо ва бо таманнои он ки ҳар ҷои дунё ки бошед сеҳату саломат бошед ва дар корҳоятон ман муваффақият мехоҳам ва умедворам ки чун ҳамеша ба радиои Озодӣ содиқ мемонед ва ҳар як фикру назаре ки доред дар робита ба гузоришу маводҳое ки мо барои шумо пешниҳод мекунем барои мо ирсол хоҳед кард. Албатта назару саволҳое ки созанда бошанд ва мо низ кӯшиш мекунем ки пайваста ҳамкории худро бо шумо бинандагони азиз идома бидиҳем. Ва акнун чун ҳамеша ман қабл аз он ки оғоз кунам ба тақдими хабарҳои рӯз, нигоҳе меандозем ба вазъи боду ҳавои кишвар. Ҳавои Прага, пойтахти ҷумҳурии Чех, зимистонист имрӯз. Дар давоми рӯз боридани барфу борон пешгӯӣ мешавад, аммо интизор меравад ки ҳарорат дар давоми рӯз то 4 дараҷа гармӣ бирасад. Дар Москав, маркази Русия низ боридани барф пешгӯӣ мешавад, аммо дар он кишвар ҳаво нисбат ба Прага хунуктар аст. Дақиқтараш 1 дараҷа зери сифрро нишон медиҳад. Ва дар душанбе обу ҳавошиносон боридани боронро тахмин мезананд. Дар давоми рӯз гармии ҳаво 9 дараҷаро ташкил хоҳад дод. Достонии вилояти Хатлон парвандаи ҷиноии 2 афсари милисаро ки ба шиканҷаи як ҷавон муттаҳам мешуданд қатъ кардааст. Додситонӣ гуфтааст азбаски дар ҷараёни тафтиши парванда иттиҳомот ба зидди Саёҷон Қодиров ва Муҳаммад Ҳайдаров, муфаттишони шуъбаи умури дохилии ноҳияи Ёвон исбот нашуд. Додситонӣ ба ин натиҷа расид ки ҳар ду нафар гуноҳе накарданд ва набояд ба ҷавобгарии ҷиноӣ кашида шаванд. Як мақом дар Додситонии вилояти Хатлон зӯроварии милисаҳо ба сокини Ёвон Шаҳбоз Аҳмадовро гуфт ки тасдиқи худро пайдо накард ва барои ҳамин парванда қатъу ҳар ду корманди милиса аз ҷавобгарӣ озод карда шуданд. Ба гуфтаи мусоҳиби радиои Озодӣ бар асоси қарор Фаридун Мирализода ки муфаттиши парвандаҳои махсусан муҳим аст, афсарони милиса акнун ҳақ доранд озодона ҳаракат кунанд. Онҳо иҷоза надоштанд ки то замони таҳқиқ аз қаламрави ноҳияи Ёвон берун раванд. Додситонӣ лейтенантҳои калони шуъбаи умури дохилии ноҳияи Ёвонро ба шиканҷаи гурӯҳӣ ва берун рафтан аз салоҳиятҳои хидматӣ муттаҳам мекард. Муфаттишон мегуфтанд Саёҷон Қодиров ва Муҳаммад Толибов тобистони соли гузашта Шаҳбоз Аҳмадови 26 соларо ки бо иттиҳоми корд задани як фарди дигар дастгир шуд, бераҳмона азобу шиканҷа доданд то гуноҳи нокардаро эътироф кунад. Шаҳбоз Аҳмадов ки баъди 4 рӯзи боздошт ва дастгир шудани гумонбари аслӣ ба ҷиноят озод шуд, ба радиои Озодӣ суҳбат карда буд ва мо дар робита ба ин суҳбати ӯ як гузориши вижа низ дошта будем. Агар дар ёдатон бошад бинандагони азиз, ва дар Озодӣ видео гузошта будем ки нақлҳои ӯ як вокуниши зиёдро дар ҷомеаи Тоҷикистон барангехта буд. Хуб, ӯ аз ҷумла нақл кард ки муфаттишон бо ӯ бисёр бадрафторӣ карданд ва аз усулҳое ба кор бурданд ки ҳатто нисбат ба ҷинояткори ашадии воқеӣ ба кор намебаранд. Шуъбаи умури дохилии Ёвон ин иддаҳоро рад кард, ҳарчанд Додситонӣ кул амр дод ки рафтори афсарон бо Шаҳбоз Аҳмадов таҳқиқ карда шавад. Кашовандони Шаҳбоз Аҳмадов ба радиои Озодӣ гуфтанд ки ба хулосаи тафтишоти Додситонии вилояти Хатлон розӣ нестанд ва онро яктарафа мешуморанд. Дар эътилофи зидди шиканҷа гурӯҳи аз созмонҳои ҳомии ҳуқуқи Тоҷикистон ки ба Шаҳбоз Аҳмадов кӯмаки ҳуқуқӣ мерасонанд, ба радиои Озодӣ гуфтанд онҳо низ бо ирсоли номае аз Додситонии кулли Тоҷикистон тақозо карданд парвандаро дигар бора баррасӣ кунанд. Парвандаи амалкардҳои Муҳаммад Толибзода ва Саёд Қодиров бар асоси моддаи 143 кодекси ҷиноӣ, яъне шиканҷаи гурӯҳӣ, тақрибан ним сол мавриди баррасӣ қарор дошт ва дар Тоҷикистон барои ин ҷиноят гунаҳгорро метавонанд аз 5 то ба 8 соли зиндон маҳкум кунанд ва агар корманди давлат бошад аз ҳаққи ишғоли мансабҳои муайян то 5 сол маҳрум мешаванд. Ва агар шумо низ мехоҳед бинандагони азиз бори дигар ин суҳбати Шаҳбозро дар бораи шиканҷа шуданаш дар шуъбаи милиса дар ноҳияи Ёвон бифаҳмед, пас рӯ биёред ба Озодӣ видео, канали мо дар YouTube ва шумо метавонед ин видеоро дар он ҷо, яъне дар боягониаш пайдо намоед.
мақомоти афғонистон писари раҳбари ансурулло як гурӯҳи ифротгарои исломиро ба тоҷикистон супурданд. гурӯҳи мазкур ки умдатан аз зодагони осиёи марказӣ ва аз ҷумла тоҷикистон иборат аст, бино ба гузоришҳо дар покистон таъсис ёфта ва он ҷо қароргоҳ дорад. саид ҷалолиддин табаров писари амриддин табаров раҳбари ансуруллоҳро 20 рӯзи пеш ба мақомоти интизомии тоҷикистон таслим карданд. шарофиддин эмомов сафири тоҷикистон дар афғонистон рӯзи 14 январ ба радиозодӣ гуфт ҳамроҳ бо саид ҷалолиддин 4 узви дигари гурӯҳро низ ба душанбе истирдод карданд. ба гуфтаи сафир, истирдоди афроди муттаҳам ба терроризм ва ифротгароӣ ки дар афғонистон дастгир шуданд бар асоси созишномаҳои байни давлатӣ сурат гирифт. ба қавли дипломати тоҷик, афғонистон соли гузашта 40 шаҳрванди тоҷикистонро ки бо иттиҳоми узвият дар созмонҳои тундрав боздошт шуданд ба тоҷикистон доданд. дар миёни онҳо зану шавҳар ва кӯдакон низ буданд. писари амриддин табаров охири моҳи декабр ба тоҷикистон дода шуд. саид ҷалолиддин ва абдуфатто табаров, ду писари раҳбари гурӯҳи ансуруллоҳро соли 2009 нирӯҳои амрикоӣ дар афғонистон боздошт карданд ва онҳо дар зиндони багром нигаҳдорӣ мешуданд. абдуфатто табаров писари дигари амриддин табаров дар ҳамин зиндон будааст ва ҳоло маълум нест чаро ӯ ба тоҷикистон истирдод нашудааст. зиндони багром дар вилояти парвони афғонистон ки бархи маҳбусони тоҷик дар он ҷо нигаҳдорӣ мешуданд, то соли 2014 дар ихтиёри нирӯҳои амрикоӣ қарор дошт. дар он ҷо аксаран нафароне нигаҳдорӣ мешуданд ки нирӯҳои амрикоӣ дар амалиётҳои худ боздошт мекарданд. дар бораи сарнавишти фарзандони амриддин табаров соли 2016 нахуст рӯзномаи Вашингтон пост навишт. дар он замон нашрия навишт ки бар асоси қонун муҳлати нигаҳдории фарзандони раҳбари ансуруллоҳ дар зиндони багром тамом шудааст, вале онҳо намехоҳанд ба тоҷикистон баргарданд. фарзандони амриддин табаровро соли 2009 нирӯҳои амнияти амрико бо иттиҳоми иртибот бо гурӯҳҳои ифротӣ дастгир карда ва дар зиндони багром нигоҳ доштанд. баъди 6 соли нигаҳдорӣ бидуни муҳокима, додгоҳи афғонистон онҳоро моҳи феврали соли 2015 бо иттиҳоми убури ғайриқонунии марзи афғонистон ба 3 соли зиндон ҳукм намуд. бино ба гузоришҳо, саид ҷамолиддин ва абдуфатто аз тоҷикистон ба эрон рафта дар мадрасаи динӣ таҳсил карданд ва баъдан вориди афғонистон шуданд. ҳадафи вуруди онҳо ба афғонистон маълум нест, вале падари онҳо дар гузашта таҳдид карда буд ки барои ҷиҳод ба тоҷикистон бармегардад. амриддин табаров ки аҳёнан дар наворҳои видеои таблиғотӣ дида мешуд, ба гуфтаи вазорати корҳои дохилии тоҷикистон соли 2016 ҳангоми як амалиёт дар афғонистон кушта шуд. خب به نگاه میاندازیم به شرق تاجیکستان، یعنی به ولایت مختار کوهستان بدخشان. خبرگزاری دولتی تاجیکستان درباره جلسه وسیع مقامات ولایت مختار کوهستان بدخشان می‌نویسد که با شرکت رئیس ولایت یادگور فیض و سردار استادی بین اداروی مقامات تامین امنیت در ولایت، معاون یکم وزیر کارهای داخلی تاجیکستان عبدالرحمن علمشوزاده برگزار شده است. در جلسه مذکور فعالیت ساحه‌های اقتصادی و اجتماعی ولایت در سال 2018 نتیجه گیری کرده شده است. یادگور فیضوف در برابر مسائل اجتماعی و اقتصادی سال 2018 را چون سال تحکیم ولایت قانون در ولایت عنوان کرده است، ولی او افزوده است با این پیشروی ها نباید خاطر جمع شد، زیرا متاسفانه هنوز هم نفران منفعت خواه و غرضجو به خاطر منفعت های شخصی خود میخواهند افزای جامعه را خللدار سازند، به عباره دیگر تلاش دارند آب را لای نموده ماهی دارند. حادثه ننگینی ضمن تجلیل سال نو میلادی رخ داده و حادثه های روزهای اول ماه انور شهادت واقعی این گفته ها میباشند. اظهار داشته است یادگور فیضوف. عبدالرحمن علمشوزاده در نوبت خود گفته است که دولت و حکومت هدف نارام کردن حیات آسایشته مردم خود را ندارد. گنرال علمشوزاده استفاده نشدن زور نظامی را در خاروخ تاکید کرده افزوده است که کارهای فرماندهی باید بیشتر شوند. او گفته است اکثریت نفرانی که با جرم صادر نمودن جنایت‌های گوناگون در جستجو قرار داشتند و اختیاری به مقامات داخلدار حاضر شدند، برای آنها در اساس قرار سود جزای سبک تعیین شده است و دوام فعالیت ستاد از اهالی 398 عدد سلاح گوناگون تمغه مصادره کرده شد، ولی این از آن شهادت می‌دهد که در دست اهالی
ҳанӯз стилои ғайри қонунӣ мавҷуд аст, таъкид намудааст генерал. ин гуфтугузорҳо дар ҳолест ки рӯзи 13 январ дар муноқиша миёни кормандони пулис ва як гурӯҳ аз сокинони шаҳри Хорух, як сокини ин шаҳр Навраз Худоёров аз тири пневматикӣ захм бардошт. дар видеое ки аз воқеаи шаҳри Хорух ба шабакаҳои иҷтимоӣ роҳ ёфт, даъвову кашмакаши гурӯҳе аз ҷавонон бо нирӯҳои махсуси вазорати умури дохилӣ ва ё худ омон дар назди бинои нимсохте дар Хорух дида мешавад. дар навор ки аз маҳалли дуртаре сабт шудааст, садои даъвову ҷанҷол шунида мешавад ва дар ин миён садои як тир ҳам ба ҳаво мепечад. теъдоди онҳое ки дар муноқиша ширкат доранд бештар аз 20 нафар нест ва ҳоло додситонӣ ин муноқишаро таҳқиқ дорад. акнун рӯ меорем ба хабарҳои байналмилалӣ ва пеш аз он ки ба ин хабарҳо руҷӯъ кунам, бори дигар дуруд мефиристам ба ҳамаи онҳое ки ин лаҳзаҳо моро тамошо доранд. Сипос аз яку яки шумо барои ҳамроҳӣ ва фаромӯш накунед дар охири суҳбат ман ҳатман дар бораи қурби асъори хориҷӣ барои шумо хоҳам гуфт. вазорати дифои Афғонистон мегӯяд дар як амалиёти муштарак бо нирӯҳои махсус дар вилояти Боғдис 10 узви гурӯҳ ба ном Давлати Исломиро куштанд ва дар байни онҳо шаҳрвандони Тоҷикистон ҳам ҳастанд. дар баёнияи вазорат аз рӯзи 13 январ омадааст ки амалиёт дар рӯстои Чашмаи Ширин дар ноҳияи Ҷован сурат гирифт ва 16 узви дигари Доиш бо шумули зану фарзандонашон дастгир шуданд. телевизиони Тулу гузориш дод ки ҷангҷӯёни кушташуда аз Туркияву Чину, Тоҷикистон ва Қирғизистон ҳастанд. дар ҳамин ҳол Кумитаи амнияти миллии Қазоқистон гурӯҳеро бо гумони омодагӣ ба ҳамлаҳои террористӣ дар Алмато боздошт кард. боздошти ин гурӯҳ рӯзи 10 январ сурат гирифтааст ва ба гуфтаи ниҳоди мазкур боздоштшудаҳо зодагони Осиёи Марказӣ буда ба барномарезии ҳамлаи террористӣ дар Қазоқистон гумонбар мешаванд. аз манзили боздоштшудаҳо василаҳои омода кардани дастгоҳҳои тарканда, инчунин аслиҳа ва муҳиммоти дигари ҷангӣ мусодира шудааст. ба иттилои тафтишот, боздоштшудаҳо бо дастури ҷангҷӯёне ки аз Давлати Исломӣ баргаштанд ба теракт омода мешуданд. онҳо ният доштанд дар шаҳри Алмато дар минтақаҳои ҷамъшавии одамон ҳамла анҷом диҳанд, хабар медиҳад Кумитаи амнияти миллии Қазоқистон. дар ҳамин ҳол мансабдорони афғон мегӯянд рӯзи душанбе 14 январ дар натиҷаи таркиши мошин дар шаҳри Кобул камаш 4 кас куштаву 90 нафари дигар маҷрӯҳ шуданд. вазорати умури дохилии Афғонистон гуфт ҳадафи масъулони ҳамла минтақаи деҳаи сабз буд ки дар он асосан созмонҳои хайрияи байналмилалӣ мустақар мебошанд. дар гузашта хотимони Созмони Милали Муттаҳид дар ҳамин минтақа зиндагӣ мекарданд, вале дар ҳоли ҳозир аксари кулли онҳо ба ҷойҳои дигар интиқол ёфтанд. президенти Амрико дар ҷавоб ба суол дар бораи робитаҳояш бо президенти Русия Владимир Путин гуфтааст ки ҳеҷ гоҳ ба фоидаи Русия коре иҷро накардааст. Трамп рӯзи 14 январ ба дунболи гузориши The Washington Post ки охири ҳафта нашр шуд ва гуфт ки президенти Амрико бисёр талош кард муҳтавои суҳбаташ бо Путинро пинҳон кунад, дар ҳузури хабарнигорон вокуниш нишон дод. ӯ гузоришҳоеро ки робитаи ӯ бо президенти Русияро суолбарангез мехонанд як дурӯғи ғафс номид. Трамп ки рӯзи душанбе қабл аз сафараш ба Нью Орлеан дар чаманзори Коხи Сафед бо хабарнигорон суҳбат мекард, идораи федералии тафтишот ва вазорати адлияро нобакорҳои шинохта ва пулисҳои ифлос унвон намуд. ҳавопаймои борбар бо 16 нафар рӯзи душанбе дар канораҳои Теҳрон, пойтахти Эрон суқут кард. бино ба хабарҳои ахир, аз 16 нафаре ки дар ҳавопаймо буд, танҳо як нафар зинда мондааст. ба гуфтаи хабаргузории Форс, ҳавопаймо ба нирӯҳои мусаллаҳи Эрон тааллуқ дошт ва аз Бишкек, пойтахти Қирғизистон, гӯшт мебурд. низомиёни Эрон мегӯянд Боинг 707 дар фурудгоҳи Фатҳ наздикиёи шаҳри Караҷ нишасти изтирорӣ анҷом дод. ҳангоми нишастан аз хатти парвоз берун шуда, дар поёни роҳ ба девор бархӯрд ва оташ гирифт. муҳандиси ҳавопаймо ки дар ин ҳодиса ҷон ба саломат бурд, ба бемористон интиқол ёфтааст. истеҳсоли ҳавопаймоҳои Боинг 707 ҳанӯз соли 1950 оғоз шуда буд ва бинобар таҳримҳо Эрон охирин давлате буд ки ин нави ҳавопаймоҳоро барои мусофирбарӣ истифода мекард. якчанд адад Боинг 707 дар ихтиёри низомиёни Эрон қарор дорад.
خبرگزاری سپوتنیک از قبل کمیته حالتهای فوق‌العاده توجیکستان می‌نویسد که کارمندان این کمیته در سال 2018 نزدیک به 15 نفر را نجات دادند و به بیش از 600 نفر آسیب دیدگان آفت‌های طبیعی کمک رساندند. همزمان 200 نفر دیگر به جایهای امن کوچ داده شدند. مسئولین این کمیته گفتند در سال گذشته 1136 قطعه آسیب پذیر به قید گرفته شده است. ضمناً از این پیشتر اداره گئولوژیای توجیکستان اعلام کرده بود که 95% روستاهای توجیکستان در منطقه خطرزا واقع است. بیش از 70% مردم در این کشور در روستاها زندگی میکنند، اما موضوع کوچانیدن این ساکنان روستایی به منطقه امن هزینه هنگفتی را طلب می نماید و باید یادآور شویم که در زمستان سال 2017 720 حادثه ترمفرایی رخ داده است که بیشتری از ففتیدگان از حالتهای اضطراری محض زیر برف جان باختند و سیلاب‌ها، یرچ، بادهای طوفانی، بارشات شدید، برف و باران، زلزله و غیره از آفت‌های دیگر طبیعی می باشند که نیز تلفات جانی در پی دارند. و در شمالی توجیکستان دادگاه خوجند به بررسی پرونده طبیب شروع کرد که دانیار شیرمرادوف، طبیب مدهوش کننده بیمارخانه سرطان شناسی شهر خوجند را برای نامطلوب اجرا کردن وظیفه کسبی از جانب او که مرگ بیمار میژگانه بوبوجان را در پی داشت عیبدار میکند و مطابق کودکس جنایی توجیکستان این عیبنامه نسبت او اعلان شده است. ولی او در طول دادگاه گفته است که وظیفه خود را درست اجرا کرد و بیمار خردسال از خطا و به احتیاطی او جان نداده است. میژگانه بوبوجان و 12 ساله ساکن جماعت خسته‌ورز نویه بوبوجان غفورов روز 8 آگوست سال گذشته بعد تخمینا 4 ساعت جراحی کیسته شکمش در بیمارخانه سرطان شناسی شهر خوجند جان داده است. والدین او میگویند اون روز فرزند خود را که در قسمت شکمش ورم پیدا شده بود برای معاینه نزد طبیبان بردند و طبیبان تاجیلا جراحی تعیین کردند. بنا به تشخیص سودی و طبی که مقامات دوستانی خوجند روز مرگ میژگانه تعیین کردند او از بیماری به هلاکت نرسیده است. طبیبان و تشخیص ورم قسمت شکم میژگانه بوبوجان را از بیماری های بریشه نامیدند که با راه جراحی جدا کردن آن به حیات او مرگاور نبود، بلکه زیاد فرستادن هوا به شوش بیمار در وقت جراحی رگ‌های خونگرد شوش او را خراب کرده باعث مرگ شده است. و سبب های فوت بوبوجان و رسما امبولی هوایی رگ‌های خونگرد شوش نامیده شده است. ادعایی که در حال حاضر هم طبیب مدهوش کننده دانیار شیرمرادوف و هم پدر میژگانه زیر شبهه میبرند. پدر میژگانه میگوید میخواهد در دادگاه به سوال خود پاسخ بگیرد که چرا طبیبان به جراحی دخترش پافشاری نمودند در حالی که کیسته بدن او گوشت زیادتی بود و هیچ خوفی کفیدن آن وجود نداشت. خب اگر بینندگان عزیز میخواهید این خبر رو در حال مفصل میخونید پس رو بیارید به سامانه ما www.azadi.org و در اونجا با تفصیل درباره این حادثه نوشته شده است. خب من نگاهی میاندازم به بازار قربی اسعار خارجی در توجیکستان. قربی اسعار خارجی برای امروز 15 ژانویه چنین است: $1 9 سومانی و 43 درم، 1 یورو 10 سومانی و 82 درم و 1000 روبل روسی 140 سومانی و 40 درم می باشد، یعنی 10 درم کمتر نظر به روز گذشته. ولی فراموش نکنید که در هر بانک تجارتی کشور قربی اسعار خارجی از همدیگر فرق دارد، یعنی از 10 تا 40 درم میتواند فرق داشته باشد و همین را شما به نظر بگیرید. خوبی چند خبری بود که من خواستم در این صبح بر وقت برای شما بگم. البته روزنامه آغاز شد بینندگان عزیز و در جریان روز مطمئن باشید که خبرهای از این بیشتر هم هست که ما میخواهیم با شما در میان بگذاریم و اگر شما نیز شاهد یگان حادثه شدید و یا عکس و نواری دارید و میخواهید به ما بفرستید، پس با رادیو آزادی بدون استحاله همکاری کنید و ما حتما هر موادی که شما فرستادید بررسی کرده و پیشنهاد شما خواهیم کرد. با امید ملاقاتی بعدی که بعد از 3 ساعت دیگر منظور شما می شود. من همه شما رو در پخش مستقیم باز منتظر می شوم. روز شما بخیر باشد.